Саламат бошед бонадис. Я харсам мезаним. Ростиков. Мне бахшид ма суруд намехонам тила. Ма хам ту габ мезанам де. Ростиков ами симанак расомам махул. А хама зураш медон то мичи. Таки домба хама занхо жам шуда. Симанак фази мекунам. Бад як воқеъ нақл мекунам ҳамун суманаканда як та зана гуфтиян ки ёнанги дугонашон ба вай дугону медонед ҳамин санги чизе гуфте чизе ба мепартомин дар ин суманак ба шумо ба ман мехоҳед санг мепартомед баъд гуфтиян ки ина ҳамун хоҳишта мегӯяи санг ба аксти якак мепартои ният ҳамун нията вай иҷро мешуд ҳамун ниятат ҳамун хоҳишат гӯян не е гуфта як бора сразу таги домба як кама санг омадааст тинҷи мегӯяд ҳамин ба ниятам айда гуфтааст барои саломат бошидам бовар дорам ки суманаки шумо ҳама суманаки бомазза ва беҳтарин шудааст дар ҳамон ҷо ва сали дияготон калом неми не нормалне сали калом оварянде дияги намегунҷад саломат бошидам дило калом бошад гӯед дило васеъ бошад илоҳи мегӯед ман боз якҷои ҳабибулло додаримо ки студияи муҳаммад дар студияи муҳаммад кор мекунанд ҷер занам рости гап аз ҳамин дар омадем ки ино фақат дар бораи ҳардумо ягон чӣ гап занем дар бораи ҳардумо ягон чӣ нақл кунем гуфта меистам умуман ман медонам ки студияи муҳаммад яке аз студияҳои гапаш ба намеистодагӣ вақту соаташ ба намеомадагӣ записошо хушрӯй кара сабт кара намебуровардагӣ ё овозаш гум мешад ё светаш ё гум мешад бо ягон чи як диское мебурорад ки як бор DVD ба монда ҳамту гири дуюм боро монигар нишон намедодагӣ студияи муҳаммад неки ва студияи муҳаммад хуҷамба инҷа ба дига хел студияи муҳаммад будааст акун номи ҳабибулло нав мекунем студияи ҳабибулло мекунем чӣ гуфтед намешад барои чӣ шумо мехоҳед студия мешудаги ме хуҷамбоед не ҳане кам аҳамҳо гузаштагӣ будааст ино боян ман бовар дорам ки шумо албатта ин шӯхӣ аз ҳама студияи беҳтарин мешавед ҳабибулло студие ки чӣ хел мегӯянд дар умуман ҳар як хонадон ба диск дорем DVD дорем запис дорем ки ин хотира аст ҳамин сабто ҳамин шитан вақте ки сабт мешавад ин хотира аст ки дар ҳамон вақт дар фалон сол дар фалон ҷо бо ҳамроҳи ҳамиҳо нишаста мо ҳамин чизро гузарондагӣ будем гуфта як чӣ мегӯям ба навор гирифта ба мо ёдоварӣ меистад барои ҳамин ҳабибуллош ба студияи шумоён бурдборӣ барори кор илоҳим мегӯем ки ҳамеша дар хизмати халқу ватани худ бошед сарбаланд бошед саломат бошед як латифачи майдӣ чӣ мегӯям як оила ба зану шавҳар нишастену марда хонуба омдуфтааст ки занак ина бин як қабила будааст мардо ҳуқуқ доштаянд ки занҳошону фурӯшанд вақташ чӣ хел ҳамин хел будааст як сол ба як бор ҳамин хел қоидаошон будааст мумкин будааст вай тоба вай чӣ хел қабила будааст чӣ хел занашо мефурӯхтааст худо нигоҳ дорад ҳамин хел ҷоҳо мардак агар ҳамин хел ҷоба мо ҳардумо меафтидиму ҳамин хел қабиланда зиндагӣ мекардем шумо мана намефурӯхтидаанд гуфта пурсад шавҳарашон гуфтааст ки не занак ман туя намефурӯхтам ман туя ҳамту туҳфа мекардам гуфтааст боз як оила нишастену ҳамин зиндагонӣ кардосиам дар деҳа 60 сол вай оила ба ягон хел ҷангу ҷанҷол нест ва оила ба ягон хел ғурбат нест ҳамин қадар оилаи зур ягонта ҳамсоя овози баланди ва хонаи шундагӣ не ҳама ҳайрон чӣ хел хонаи тоҷик ба ҷанҷол нест ҳамин хонаи шумо ба ҷанҷол шудагӣ меягон бу шавҳартон задагӣ ме вай дурӯғи негуфта наме задагӣ як бора халан бовар намекунам ҳама оила ба ҷанҷола ҳама оила ба лекин ҳамон оилаи ман гуфтааст ки мумкин аз ҳамон оила бошед 60 сол зиндагонӣ карда ягон маротиба ҷанг нест ҳама мухбиро ҳама журналистҳо ҳамина бохабар шуда ҳамон маҳалла ба омада гуфтанд ки ин сирри зиндагонӣ дар шумо чӣ хел ки буд умуман ҳар дутон якдигиртон ба зиндагӣ мекунед ту ҷанҷол несту пурсанд
مرد خاندان برآمده گفتن که راستی گپ همین زنک که خاندار شدگی منده 60 سال پیش هر دو مصلحت کرد شرطنامه کردیم من گفتم که بناگو من اکوچه درمو همین فعلم هم دیگه باشه تو است یکا گریختنی همسایه برام گفتم نه اگر من بیام بینم که اگر فعلی تو سخت هم دیگه باشد است یکا گریخته همون بالی با من میشنم گفتم بعد مخبر گفت که اکنون خود یگان بار فعلیش مومی یا فعلی که نمی اومدگی نه چه این گفتن ام جای خیلی پای میپرسی امان گفتم مردی خونه 60 سال باز بالی با من زندگی کردم اگه میدونم از فعلش خاین بیاد گفتم سلامت باشید برای همین شما اویلاتون میگم که زنها هیچ وقت انی همسایه با گریخته نه هم تو خبرگیری بریتون مردهای میلوین بالای کریشه های بالای چردک های بالای بمب نگردن ایلان همیهان ده همجان ده گردن فقط اویلی خود سرشته کرد در همین زندگانی خوشبختانه شمایان اشتراک کرده فرزنداتون با وای رسانده انا میخواد توی خونانده توی کرده خوش و خوشندانی زندگیتون کنیتون سلامت باشید یه باری دیگر خوش آمدیتون میگیم اینک به صحنه یکی از حافظه های شناخته ازبکستان یکی از ستاره درخشان ازبکستان همون گرانیته محکم کرگیش با ندیده نفهمیده چیز کیم کدام دریاهای جوها گذشته آمدن که همیش منو تبریک کنم گفته یلدوز خان عثمانова مرحبا